салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи яке аз блогерони номии кишвар бо номи Колия Таджик ҳарф мезанем. соҳиби асосии канал яъне Колия номи аслиаш Комрони Шӯҳрат мебошад. ӯ 29 сентябри соли 1991 дар шаҳри Ҳисор деҳаи Алмосӣ ба дунё омадааст. мактаби миёнаи зудгоҳашро хатм кардааст. Комрон бо мақсади кор кардан дар Федератсияи Русия аввалин бор соли 2008 ба Русия сафар карда, аз ин пас ҳамасола дар ин кишвар муҳоҷират менамояд. ҳамеша ҳамин суханро мегӯяд, ки тоҷике ки ба ҳар куҷо рафта кор мекунад, бояд ҳаққи меҳнаташро талаб кунад ва барои гирифтани музди меҳнаташ то ба охир мубориза барад. Комрони Шӯҳрат оиладор, соҳиби 2 ҳамсар ва 6 фарзанд мебошад. аз ҳамсари аввалинаш яъне тоҷикаш соҳиби 3 фарзанд ва аз ҳамсари русаш низ соҳиби 3 фарзанд мебошад. мақсади ҳамсари рус гирифтанашро дар он мебинад, ки аз сабаби солҳои зиёд дар ин кишвар монданаш тасмим гирифтааст, ки ҳамсари рус гирад. имрӯз Комрон аз ҳамсари рус низ соҳиби фарзанд буда хушбахт аст. дар шабакаи YouTube Комрон тамошобинони хосаи худро дорад. ҳоло ӯ зиёда аз 180 000 обуначӣ дошта, дар наворҳояш нафарони дӯст, қаллоб ё фиребгарро ошкор мекунад. инчунин суханҳои хубро дар бораи муҳоҷират ва кор дар Русия мегӯяд. дар баробар ин ба тоҷикон ҳамеша дасти ёрӣ ва кӯмак дароз мекунад. азизон, чӣ андеша доред? хислатҳои Комронро чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? ин буд ҳамаи он маълумотҳое ки дар бораи Колия Таджик мо ҷамъоварӣ кардем. агар писанд омад, лайк ва комментарияро фаромӯш насозед. дастгирии шумо пешравӣ мо.